салом тамошобинони азиз, созе назин саломати хубай пеш япай зумрад омадагим. Ассалом. Ва алейкум ассалом. Адолаҷон хуш омадид. Раҳмат. Хушбахт бошед. Ман шуморо медонем 3 ҳафта шид ждат кардестам ха Худова нигабон то шава. Раҳмат. Мада баҳор шид. Галоҳани шукуф. Ира бинен галоҳ шукуфта дар ҷои япай зумрад бинен иқаглакои хушрӯе. Ҳаматона интизорум. Ина винкора бобинен духтаро. Иқаборои хушрӯ варда япай зумрад духтаро. Япай зумрад акция дорен? Акция ҳаста. Акция ҳаста. Диден тамошобино? Духтарои хушрӯро ма акция дорам. Ина ҳам акция, ҳам борои навинка ваҳ иёра бинен. Ҳам қабуракои хушрӯ вардиам болопӯшора бинен, киртоора бинен. Ҳозир бо да модели якта ба якта ҳамаша пӯшонда нишон метиҳем духтаро. Нархош кати ҳамаша ма шумода мефаҳмонам. Ҷои япай зумрад, бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 11-ум 12-ум дарвоза, 3-ум қатор. Рақамошона мемонам, касе имконияти омадан надоранд. Марамад нависен, доставкатон мекунанд. Инами бора диден ҳам дона ҳам офтоби ҳастай. Марамад ҳамаи ҳаминон навинка. Ҳамаш размерош кати омадагай духтаро шитоб кунен. Валин модели фасоне ки дар ҷои япай зумрад омадагай духтаро анами модела нигоҳ кунен чихе хушрӯчай бори нав аи бо ҳозир чанд намудаш омадагай ҳозир якта ба якта нишонтон метиҳем. Марамад вечерни платяи фасон. И чанд пулай? Адолаҷон 350 скидка кардагим. Ҳозир клиентои Ина диден духтаро 350 сомон. Беҳтарин тамошобинони азиз. Диден 350 сомон ин модела хушрӯгиша бинен охи чихе фасонаи куртаи хушрӯай. Марамад ҷои япай зумрада омадагай навинка 350 сомон беҳтарин нарх. Ана баъд нигоҳ кунен. Пӯшидагии танаи модел хидиш ана у тигрёвкаш ина аднатониша диден сиёҳуш астай, бардовуш астай, сабзи талха барг астай. Охи бинен чихе моделакои фасонай. Ҳамаи ҳами бо пешиш кори дастӣ рафтагай духтаро нигоҳ кунен да. Ваёш оригиналай я материалош? Оригиналай духтаро. Ина ана стандартай ай размери 46 пуш то 56 пуша мешавад. беҳтарин. Ҳамаш ручная работа. Тамошобино ай 46 то 56 размер астан нигоҳ кунен да. Ина миё ҳамаш кори дастӣ и бора светкоша бинен охи чихе хушрӯчай. Сафия пӯшидаги нигоҳ кунен духтаро. Тёмна бардовияй ана ин малиновый цвет. Иш дига цветая. Диден духтаро марҳамат дар кортон боша ҳатман ҷои япай зумрад биёен. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 11-ум 12-ум дарвоза, 3-ум қатор. Омадан наметонен духтаро. Рақамашон аст дар рӯи экран. Нависен дар равакак доставкатон мекунанд. Ва духтаро нигоҳ кунен япай зумрад шумода чӣ овардай. Беҳад модели фасон натуралкаи материалаш нигоҳ кунен блескша оригинало. Ина 350 сомон меарзад духтаро бовар кунен. И ҳамун модели 1200 сомара копия люкс кардагиан дар анамахе натуралкаи тигр. Дига цветошам ҳаст. Духтаро хушрӯи мая чӣ мегӯтон ки оли мегӯян ки чӣ ба даточка япай зумрад қиматай айма оригиналай. Ина диден духтаро бори ман нарзай дизайни риборум худамон. Нигоҳ кунед духтаро хушрӯи мая электрик дора. Сафия нишон бите. цветоша бинен духтаро вай цветша бинен қа хушрӯй. Маълумай диден духтаро блескша диден чихе блестяши фасон. Духтаро хушрӯи вай на замокдошани дорум духтаро. Айне моделшам ҳастай диден духтаро. Беҳад фасон 350 сомон оригиналош дар кортон боша ҳатман пеши япай зумрад биёен. Дизайнери модело худи япай зумрад ай тамошобино ҳама тарафа расчёти клиентора мегиранд. Ҳам қади дароз, ҳам размери калон, ҳама тарафаи хулас. Тегумоа духтаро хушрӯи мара бочи кушода мешавад, махта мешавад. Қади дароз то 62 пуша размер дорум. Диден то 62 размер ҳастай. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, байни 11-ум 12-ум дарвоза, 3-ум қатор ҷои япай зумрад. Тамошобино шитоб кунен, нигоҳ кунен. Анамхе моделакои фасона метонен омада аз ҷои япай зумрад харидорӣ кунен. Омада наметонен нависен доставкатон мекунанд. Як чизи дигар япай зумрад оптави кай тамошобино касоне ки оптави мегирад бо нархҳои беҳтарин шумода метонанд анамхе киртора доставка кунанд. Ва духтаро натуралкара фасониша бинен охи блески материала бинен духтаро 1500 сомона киртора копия люксша оварда япай зумрад. Акция кати 300 сомона. Ира бинен чихе хушрӯай сангчош тозаян.
ана расцветкошам бубинед. اینا ببینین چه فسونای ماتریالش عجیبات بلسک داره اینا با расцветкоша ببینین размерش چه خیلی پا Размер 48 58 духтар. نه айчилаш то 58 تا размер است Размерой ма ҳам хеле стандарт. марамат اینا مدلش هم از دخترو ببینین چه خوش رو تنادم قفسون میتوا دخترو برد میکنن مرحمت کس اینم خیلی کرتای خوش رو گرفتنی این ناتورال که پیش اپای زمرت حتما اومده از نزدیک ببینین اینا ای تل خبر ببینین چه خوش رو وای بازار کاروان طرف تیلو بازار بین 11 و 12 دروازه سیم قطار جای اپای زمرت دخترو شما دا با ای مدل دا خوش رو میسته حتما اومده خریداری کنین از جای اپای زمرت اپتوبش هم هسته انا مدل و من مدل فسونی ایرا بینن خود دخترکو نگاه کنن размерой баталая هم размерой майда هم батал 150 дора мешавад. чхенас Худая хабари хуш дорум. Ана дигар фикр накунед ки ай киҷо биёрем. Ҳамин духтарои химчамиён اینا تماشابینا دیدن تا 62 64 پوشا میشه تا 150 کیلوگا زنده انم خیلی کرتای فسون آورده اپای زمرت بینن خوش خوش رو چند اینا مدلکای فسون دیگه غم نمیخرن اینا پیش اپای زمرت میان اینا بینن خوش رو گیره بینن خی چند پلای اپا یول ҳозир скидка қади 350 кадам. نه Ҳамаш скидка рафт. بالشمرکای فسون 350 سومونی خشروگی ماتریال دیدن ناتورالکا یا نگاه کنند دخترها یک تا میگیرن چند قش شتا میپشن هیچی نمیشه و فسونی شبینن به حد واریانتی خشروی ویچرنی انم خیلی کرتای فسون هم سکرومنی هم نرید نیا نگاه کنند عجیب سرنجکای خچون دا بود روی نایشه برند شاپ تماشا بینا اوجا دا تست از اکسیا میشه و تست از نوینکاشون میمونن اینا مرا دیدن دا 3 هفته یا بار نوار کردم لیکن شما میتونن در هر روز در سرنجکاشون نوینکاشون تماشا کنن بازار کاروان که امید در سایتم یک روز دا 4-5 تا ویدیوی نوینکا میپرتم همش ستوریسای زنده تماشا بینا живой да ҳастай мисол прямой эфирам дорум духтарои хушрӯ بهترین ма кӯшиш мекунам ки танаи модел дани бупӯшонам шуморо живой видео кунам اینا دیدن دخترو бренд шоп сайти хидмати духтарои хушрӯ بیاین پیش اپای زمرت بازار کاروان طرف تیلو بازار بین 11 و 12 دروازه سیم قطار جای اپای زمرت دخترو مدل فسونی شبینن اخی اینا به حد فسون دیزاین نوینکای اپای زمرت تماشابینا نگاه کنن با دیزاینی خچون برآمدگی خوش رو اینا به حد فسونک bez rukavka بالا پوش بسیاری میپرسن دیدن چند اسویتکا داره دخترو اینا بینن اینا بینن سانچو شخچا بینن چه خوش رو چند ана ми камушки ҳамаш аппарат қати ручаи работа кардагия качестваш мошалло ҳай духтаро баъд размериш баталай то 150 килора размер дорам духтарои хушрӯи ман қадаш дарозай баршай хеле вай разрез кардагим духтара сезони амина омадагай духтаро аз болои куртаво мепӯшанд бовар кунен ҳам қахушручаан ки марамад ягон ҷо дар ин модел нестай метавонен аз ҷои апай зумрад омада харидорӣ кунен бозори корвон тарафи тило бозор байни 11 12 дарвоза сеюм қатор ицвечам хушрӯа материал кожа мешавад духтаро ки хушрӯ бадаи ами курткотона палтоотона мекашени шуботона ана мира истифода мебаред ранги питонаи тамошобино материалша бинен чихи кожаи оригинал беҳад фасонча и санга бинен охи чихи хушрӯай духтаро бурд мекунен чанд пулай апа 350 сомон 450 будан скидка қати 350 метитона 350 сомон то 150 килога зана мешава марҳамат сифатшда гап нест се расветкаи хит продажа беҳад расветкошам хичам хушрӯ марҳамат биёен омада наметонед нависен даравакак шумода доставка мекунанд тамошобинони азиз бренди ламираж 1500 шама шумода нишон дода будам даётон астай бархташ ина марҳамат апай зумрат шумода 380 сомонаш овардай нигоҳ кунен я намуд хушрӯи азиз расветкош амас нишонтон метим аҷоибот марҳамат биненда ранги ҳамо оригиналояе бувар кунен мана шифкаш махсус духтаге духтаро сангои сваровски задаге гипюрша бубинен духтаро хушрӯи ма на резиничка кадаги
размер сар мешава 4 та размер дора 50 ай 50 то 58 та беҳад хушрӯ духтаро дидед 58 чам 62 да мешавад тамошобино ира бинен чихо хушрӯ материалаш натуралкаяй мана аҷоибот копиалюкси туркӣ ана бренди ламиража киртош марама духтаро метавонед ҳатман пеши апай зумрад омада харидорӣ кунед бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза сеюм қатор нигоҳ кунед ин цвети талхабаргшам чихо хушрӯ вай блески ира бинен ин модели ира бинен духтаро маҳқултон мешава аҷоибот марамат размеро ҳастай касе ки имконияти омадан надоранд бинависен дар равакак шумода доставка мекунанд ишам хушрӯ яъни бренди фирмаи ламиражай хушрӯгишадин духтаро яъни 380 сомон скидка ин расветка дорад мана 380 сомон ира бинен панҷ расветкаи хушрӯ дорад духтаро марамат бинависен мебиёяд рӯзои наздик мебиёяд страничкаи худчона пайгирӣ кунед духтаро аиша брендшоп да уҷада бо тез новинкора мемонанд ба ҳазур ҳам расветкош ҳам моделоша мебинед инчунин аз аксияҳоям қафо намемонед духтаро хабари хушдорум адолатҷон ҳамин дарак ёфтам ки дар тоҷикистон карго кушода шидагиай ба тамоми ҷои россия доставка беҳтарин ку тамошобино дидед хабари маҳаи ина россия ҳамаи шаҳрош доставка доранд марамат метавонед чи оптови чи дона аз апаи зумра дархост кунед равоншон мекунем дар тамос мешем иншаллоҳ худо хоҳад ана ҳамаи ҷои россия мо доставка дорем беҳтарин доставка ҳаст сезони анамхе болопӯшакҳои фасон омадаг духтаро успед кунед ина апаи зумрад аллакай шумода ҳамқа болопӯшои хушрӯ оварда нигоҳ кунед ҳамаш дизайнерски фасон бо дизайни хучо нигоҳ кунед чихо хушрӯ сангчадор сангҳои оригинал материалошам ҳамаш материалҳои оригинал марҳамат нархиш чанда нархиш ҳозир скидка қати 250 кадагим духтарои ма нигоҳ кунед апа хушрӯа духтаро бинен 62 размер дорем ана уже баҳор шида шумо худтон медонед вақти абая ҳанам хеле болопӯшако шидаге ана цвети сиёҳош то 62 пуша размер астай духтаро марамат нависен дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза сеюм қатор ҷои апаи зумрад маънаи моделшам аст иёшам ҳамин нархан 250 сомон иёрам хушрӯи ҳастанд ки диден ба ҷои платья мепӯшӣ ба ҷои абая ба ҷои халат хулас беҳад универсални хушрӯванд мана иш чанд пулай ҳамаш 250 ҳамаи ҳамино 250 сомони шидагай духтаро биёен материало ана 280 сомон материало королевский велюрай тамошобино сангҳои шишагӣ сваровский оригинал бо биёен муқоиса кунен пӯшен бинен омада наметонед нависен доставкатон мекунанд тамошобино 1200 сомона копиалюкси дубай дар ҷои апаи зумрад омадай нигоҳ кунен чихо хушрӯ марҳамат иглиш бо новинкай маҳқултон мешава бинен размеро ҳамаш ҳаста ё дигар моделошам аст нишон метиҳам чанд сумаи апа 450 будан ҳадолатҷон ҳозир 380 скидка ина беҳтарин диден 350 сомон хушрӯгиша бинен духтаро размери то 60 пуша меша духтаро хушрӯи ма ихел дорум нигоҳ кунед ихел гул дора бод барш ана мехел тигр дора духтаро ина ой боя модель дигам аст духтаро ва ямон хушрӯвай тикша мехоҳед чанқа кушод мекунем форен ҳам мекунем 350 сомон аксияи беҳтарин ина диден духтаро инаи моделшам аҷоиботай 350 сомонӣ марҳамат каседа дар курай нархи беҳтарин дар ҷои апаи зумрад анамхе копиалюксҳои дубай марҳамат 350 сомонда метонен омада харидорӣ кунед бозори корвон тарафи тилобозор байни 11-12 дарвоза сеюм қатор ҷои апаи зумрад духтаро омада натонен рақамашон ҳаст дар рӯи экран страничкашон отметит кардагим нависен дар равакак доставкатон мекунанд распродажа духтаро интизор буден қисми дӯстдоштаи мо шумо распродажа дар ҷои апаи зумрад нигоҳ кунед инам чашми зулайхо 280 сомон буда ҳозир апаи зумрад инора барои шумо 150
150 сомон кардагиян. нигоҳ кунед расветкаоша чӣ хел расветкаҳои хушрӯ дора. марҳамат ҳама цветош аст. ҳам гиребондор ҳам бегиребон. ҳамаш нархошон 150 сомонӣ. ина ёра диден ин моделҳоям чӣ хел хушрӯчанд. 150 сомон марҳамат. то охири навора тамошо кунед 130 сомонаш ҳам астай. бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11 12 дарвоза сеюм қатор ҷои апай Зумрад. ира бинед духтаро чӣ хел хушрӯ. ҳамино 150 сомоняй. ана баъдан ина ино боша ҳамино 130 сомон. ва ёра бинед духтаро чӣ хел хушрӯ. 130 сомон. ана михел халатои фасон болопӯшо курто ҳамаи ҳамино нархошон 130 сомон. ина модело 280 буданд. диден ина диден чӣ хел хушрӯай. 130 сомон шидагиай. духтаро омада наметонед нависен доставкатон мекунад. ва иша бинен чӣ хел хушрӯ. нархаш 130 сомон. ина иша бубине распродажа 4-5 та гирен доставка доранд. диден то 60 пуша размер меёбен. хулоса интихоб хеле зиёдай. ина беҳад моделакҳои фасона аксия эълон кардагиян 130 сомон. айнами 6 дона мондагиай 250 сомон. ина 250 ё 400 чанд сомон будан. духтаро нигоҳ кунед. ина сангчадор 250 сомон. ҳамира тунуки бағориша кадагин 150 скидка кадагин. ина ҳамира бо тунукаш астай. духтарои хушрӯ фақат иша бинен духтаро хушрӯ и 150 акса кардагиян. диден сангчадор бо мехуш снимающий будай. диден духтаро мана марҳамат қанақс шӯбача 150 сомон. духтарако 350 буд ҳозир 150 сомон шудагай. марҳамат метавонанд пеши апаи Зумрад биёен. ва ира бинен духтаро қа хушрӯай. ду тарафа 130 сомона. ина ду тарафаи фасон беҳад варианти хушрӯай. духтаро успед кунен биёен аз наздик харидорӣ кунен. бовар кунен нархи беҳтаринай. ина биёен пеши апаи Зумрад. духтаро болопӯшака ина ирам биден 150 хушрӯгиша диден духтаро. диден 150 сомон шудагиай. успед кунен мана беҳтарин вариантҳо бо нархи дастрас дар ҷои апаи Зумрад.